алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Бародаро дар дохили масҷиди Қубо қарор дорем. ҳамроҳи бародаро дуо мекунем ки худованд тамоми бародарои моро омадана насиб гардонашон, ба ҳамин ҷойҳои муқаддас ва зиёрат кардана насибшон гардон. ин масҷиди Қубо, бародарои азиз, ин масҷиди Қубо ай бародарои азиз. این بچه های گروه اینجا جای زنکایی و در اینجا زن ها میخونن نمازو، در اینجا باشه مردها در داخل مسجد. من در گروه پرت اکا جان امیره صورت را کسی صورت بگیره در گروه پرت یک سه ببین همه خیلی بیام مخواه بیا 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 من خیلی صورت بشه بار بود حضرت صورت ҳамроҳи ҳамин ширкат омадем. алҳамдулиллоҳ ҳама ҷоро нишон додасиян. ина бародаро ҳама дум ба думи роҳбалад рафтасем. ана ҳамин ҷои таърихи ислома нишон мондодасаю, фаҳмондасаю. мақсад ҳамаш озишо бе камери қафорамону кадом нафарое ки масҷиди Қубо омада нигоҳ кунед. ҳамин ҷои занакои тарафи дасти рост, мақсад ба бехи деволи ҳамин ҳамахи рост мебиёен барои ҳамо чоҳе ки дар онҷа чалаи пайғамбар Муҳаммад саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҳафтагаи дасти ҳазрати Усмона дидан. ина масҷиди Қубо ай тарафи дасти рост, ҳам ҷое ки занако намоз мехонанд, ай ҳамусун мебиёен. ин хел нишон додага. ина мақсад бисёри бародаро мумкин тоқа биёен надонен иҷара. ки омаден ҳатман ҷои таърихиро назар кунен, бинен, дуо кунен. марҳамат. ҳамин ҷое ки мо ҳастем пеш чоҳ буд, об мегирифтанд одамо, об мехӯрданд. ҳазрати Усмон розиаллоҳу анҳу ҳамин ҷо меояд, ҳамин хе мешавад ки ҳамин чалаи дастш меғела ҳаминҷода. вақти дуруи ҳамин чоҳда мезананд, баъди ҳамин ҷое ки халти дид ҳамин қа одам роӣ карданд, ҳамин қа кофтанд, ҳама ҳаминҷора кофтанд наёфтанд, гум шуда махел дадри чоҳ меафтанд. чоҳ меафта. баъди чоҳ чикор мекунанд? ҳамин одамои душмано, одамои бадхоҳ ки ҳаминро наёбанд гуфта, ҳамин чоҳ полни гирифтан маҳкам карданд ки ҳамин чала ёфт нашавад, дасти душманон назад. дар бораи ҳамин чала ҳабиби худо алайҳиссалом чиқаре ки мугуфтум дар зиндагиш гуфт, вақте ки ҳамин чала гум мешавад, фитна мега байни мусулмонон изҳор мешавад, зоҳир мешавад. ҳазрати Усмон аҳамият будем ки халиф буд, чиқаре ки мо гуфтема саҳобаи ҳабиби худо буд алайҳиссалату вассалам. ҳамин қа хизмат кардагор дар бораи хизматош гап мезанем. ҳамин ҳазрата ҳамин фитна қати мусулмоно хушон ба дасти хушон хонаш омада, вақти қарохон шуда калаша мегирад. ҳазрати Усмон шаҳид гузаштагия. ҳазрати Усмон ҳабиби худо алайҳиссалату вассалам ки ҷош биштар. барои ҳамин қа мисол таърихи ислом дар бораи ҳамин чалае ки пайғамбар алайҳиссалату вассалам дошт, вақте ки ҳамин чала буд файзи баракат буда, вақте ҳамин чала гум шид, баъд бало омад, ин таърихи ҳамин ҷо. чӣ ба инаи хеле кардаги боша нозир қоруи маҳкам кардено? маҳкам зиёратгоҳ накунам. мисол одамон ки мисол аҳамияти бисёр сангша мегиранд, чӣ мегиранд, барои аввал маҳкам карда. ҳамира ҳамин хеле кардан ки ман ба навъи арабполисин барои чӣ мегӯ ҳаминҷа аввал зоҳир ба мисол чоҳози гирифтани хеле кардем, мегӯянд одамо меян ҳар корои бад мекунанд. ширк мекунанд. корои бемаънӣ мекунанд. ҳамон чизе ки пайғамбар гуфт алайҳиссалату вассалам ки масҷиди Қубо намоз ҳамонро бикунанд. инҷа чӣ меянд? ман гуфтам хай таърих бояд бидонем ку. دیگه کمتر خندید گفتی خیلی هر کس نمیفهمه که فقط تاریخه میگه. خیلی آدم‌ها عبادت نیست میکنن که هم کار میکنن. خیلی خدا نگهدار. الحمدلله رب العالمین. ربنا آتنا فی الدنیا حسنه و فی الآخرة حسنه و قنا عذاب النار. نه برادرای عزیز نگاه کنید که نمی قدم گذاشته اینجا اهمیت نمیده. نه بله تاریخ اسلام هم آموختن خوب دیدن جای تاریخی را. باز یک جور نشون میدم. حضرت ابو ایوب الانصاری خانه‌اش همینجا بود. من جاش نشون میدم. حبیب خدا علیه السلام در خانه‌اش زندگی کرده. در خانه ابو ایوب انصاری ها. اگه اهمیت بده که وقتی پیغمبر خدا علیه السلام مدینه آمدن، این طرفا بودن. اش بچه. ماشاءالله. جورا
дарахтои хурмо. Аҳа. Ҳамин Оле. тарафҳои дарахтои хурмода бетажа хона буд. Мисли ҳама аз сангори кардагӣ. ҳамин ҷода ҳабиби худо алайҳиссалоту вассалом хони Абу Аюб ал-Ансорида зиндагӣ кардагиян. ҳамиҷа ҷои хонаи Муҳаммад Аюби Ансорӣ Ҳа. наздик ба масҷид. наздик ба масҷид будан. ҳамиҷа зиндагӣ кардан. ҳамин вақте ки меоян ку масъалае ки меоян ки вақте пурсидан ҳабиби худо алайҳиссалоту вассалам шумо дар ҷо зиндагӣ мекунед ё масалан масҷида дар ҷо месозем. ҳамин шитр ини масҷиди Қубо доштагия. ини масҷиди Қубое ки сараш кардан сохтана. вақте ки пайғамбар мо гуфт алайҳиссалоту вассалам дар ҷо зиндагӣ чиқадр наздикӣ ҳамин шитрда кишид Абу Аюб ал-Ансорӣ. ҳисоб кунед ҳамин зиндагӣ кардан. ҳамин масҷид ҳамира сохтан. камтар болотар пишти ҳамёда як ҷоям ҳаст. ҷое ки пайғамбармон алайҳиссалоту вассалам якум бор намози бомдода хондан вақти Мадина омадан. ҳамин тарафда пешвоз гирифтан ҳамин ҷода ҳамин ҷас оста оста саршид ислом рафт. ислом ай ҳамиҷа шурӯъ шуд. ана ҳами Муҳаммад Аюби ҳами Абу Аюби Ансорира ҳамин хонаша тарк карагия. ҳамин чанд муддат дар ҳар ҷо хор рафтагия ё пайғамбара дар ҷош ки хона деэтажа будагия. дар ҳамин нақл меравад ки вақте ки пайғамбар алайҳиссалоту вассалам чикор мекунад Абу Аюб Ансорӣ мега ҳазрат шумо боло бизгарден ё пои якум этаж ё дуюм этаж гузаштанда ҳамин вақта чӣ мешавад пайғамбармон алайҳиссалоту вассалам чикор мекунад якум этаж вақте меравад Абу Ансор одаш оила ки дуюм этаж мерояд баъд хоб намебарад хобуш намебарад чӣ хел мисол мо аз болои пайғамбар зиндагӣ дорем. Балки як ҳоле мешавад ки як об мерезад чизе мерезад байни моридашо баъд поён мехамаку пайғамбар ҳамира дида алайҳиссалоту вассалам баъд дуюм этаж мерояд. аҳамият буд ин ки саҳобаҳо одобу рафторшон эҳтиёт мекарданд. дар зиндагишон аз болои пайғамбар алайҳиссалоту зиндагӣ кардан қабул намекарданд. ноҳурматӣ исо мекарданд. аҳамият буд ин хеле муҳим аст. бисмилла рафтем. Не бог хурмо мере. алҳамдулиллаҳ бародари нехи роҳбаладои басавод боша ҳама чира мефаҳмӣ ҳама чира ёдат метаҳан ҳама чира меомӯзӣ. ҳамин ҳоҷиҳо рафтесиам ягон кас ҳамин ҷара аҳамият надодесай ё ки ҳамун ҷои чаларам аҳамият надодесай. Муҳаммад Фарух хизмат дора барои мардуми тоҷик барои ҳоҷиҳо хизмат дора ҳазрат. баъзе аз бародаро мегӯянд ки мисол навор накунен ҷои сайр гаштонанд шумо мега ибодат рафта ё навор кунӣ. нигоҳ кунед бародаро рӯзе меша ки ҳамин навор барои як бародару як хоҳар лозим меша мақсад мебиё вақте ба зиёрати хонаи аъло мебиёними мақсад маконои муқаддаса зиёрат мекуна. барои мисол ними масҷиди Қубо ки вақте ки омад медонад ки ҷо рафтанаву чӣ кор карданша. баъзе аз роҳбаладо ҳамин чиза нишон наметиҳанд. баъзе аз роҳбаладо ҳамин ҷоҳора нишон наметиҳанд. барои мисол нимеози мо ҳаминҷа аҳли гурӯҳ шоҳид будем ки мисол ин ҳамун хонаи Абу Аюби Ансорира мисол ягон роҳбалад нишон наметиҳад. ҷои таърихи ислом ай бояд нишон тиҳанд ёд тиҳанд омӯзонанд. хай алҳамдулиллоҳ ки мо дидем ана мисол видео мекунем мегузорем шутоби шуморам бинену мардуме ки мебиёянд бинанд донанд ки ҷо рафтану чӣ кор карданшона агар ки ягон роҳбалади мисол чӣ ғалташонада нишон намедодагӣ. бародарои азиз мо аҳли гурӯҳ омадем ба кӯҳи Уҳуд. ба кӯҳи Уҳуд омадем ки иншааллоҳ ози домлора файрод мекунем дар бораи таърихи ҳами кӯҳи Уҳуд маълумот метиҳад. иншааллоҳ ҳама каса гӯш мекунем мефаҳмона. домлоро файрод кӯ биё як фаҳмона мона ҳамиҷа таърихи кӯҳи Уҳудат фаҳмона. иҷа чандин ҳазор саҳоба ҷони худша нисор кардагай. барои чӣ? барои паҳн шудани дини муқаддаси ислом. ҳоли файрод мекунем домлоро. Не буду, потому что перекинешь мне. Хорошо, сейчас. алҳамдулиллоҳ гурӯҳи моро ҳам як гурӯҳи калоне ҳастай ба ду қисм ҷудо шудагием. як қисмо 45 нафар иҷо омадагиану ва бо як маршрути дигада як қисми дигамон бо ба дига автобусам хулоса
ҳозир мо дар кӯи Уҳуд қарор дорем. ман навор дорам, ман видео дорам. Шумо сурат гиред, ман видео дорам. инҷа бародаро сурат гирифтесиян. манам бе сумқатшоно. бё. се. сурат мегирем. камера не аҷака сурат гирай, сурат гирай. Tamam. Böyle arkadaşlar. Hazrato. Oli surat me. Tamam raftin. Tamam raftin. Ahmol dar joy hasen kul usul nomdoran miktar. Salom va merhaba. Ami darbora ami tu habibi Xudo guftagi alayhisolatu vassalam ki ami kun ham do'st medorey, ami kun moram do'st medora. Bolosh burmadagi va dar boloy ami kun sahoba budan. در همین که وقتی که قضاوت سر میشه و نه از آن میمونه همیشه.